Хуб, дӯстои азизам, бисёр дуруду арзу эҳтиромот. Умедворам, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Орзуҳои Афзалшо Шодӣ ҷомаи амал пӯшид гуфта, яъне ин барномаро шурӯъ мекунем. Баъд аз суханронӣ, бигем, ки асосгузори сулҳу ваҳдати Амрико, пешвои Амрико, пешвои муаззами Амрико, наҷотбахши Амрико Ҷо Байден дар бораи бисёр, бигем, дар суханрониш дар бораи ҷангҳое, ки имрӯз дар гуногун минтақаҳо, бигем, шуда истодааст. Агар садо безеб боша, бинависен, давомаш натам, барои он ки 2 соат кардагӣ видеома маҳкам кардагӣ ҳастам. Агар садо нохуб боша, хабар кунед ҷошда. Ана Ҷо Байден, президенти Амрико, суханрониша, бигем, бо диққат гӯш кардем ва тамоман суханҳош, бигем, дар бораи ҳамин имрӯза ҷангҳое, ки дар дунё шида истодааст, ҷангҳое, ки дар ҳамин, яъне хунрезиҳо ва аз кулли, бигем, нохубиҳои ҷаҳон хеле ба нигаронӣ, ба як пешниҳодҳое, бигем, оташбасҳои, чӣ Россия бошад, чӣ Израил Фаластин, чӣ Россия Украина, чӣ дигар ҷойҳо бошад, ба як хеле нигарониҳо суҳбат кард. Орзуҳое, бигем, ки Афзалшо Шодӣ ҷомаи амал пӯшид, гапи пешвоша, фикр кунам, ки Байден гирифт, гӯш кард, гуфт, ки бест мо девона будаем, дар ин дунё намедонистем, ин Эмомалӣ ба ақл будааст. На худ мо ҳаминро надонем, Эмомалӣ медонистаги чиза. Ин чӣ гап аст? Асл худаш мо ақломон намегирифтаги чизе, Эмомалиро ақлш гирифт, гуфт ба мо, ки оташбас кунем. Вай, мо беақло, гуфта Ҷо Байден бо асоби Афзалшо ҳамун навора кард аз ҳамун дохили Амрико. Ҷо Байден дидест буд, Фейсбук, Ютуб, ки яке дида монд ин суханҳои Афзалшо. Президент, асосгузори сулҳу ваҳдати Тоҷикистон, пешвои муаззами тоҷикои дунё, ҳамон одам пешниҳода кард, гуфт: «Вай, бача, ин кӯйсан мо намедониста будем, ира ина мешида будааст ку ҳамтари гап занем», гуфта. Баъд дар гирифт Ҷо Байден, бигем, барномашда ҳамаи ҳамин мушкилиҳои, бигем, ҷангира суҳбат кард. Албатта, ки як шӯхӣ буд аввалаш. Бибинед, як инсон, бигем, як Эмомалӣ, гӯё ки ин инсон ғамхори на танҳо тоҷик аст. Ба гуфтаи Афзалшо, ин инсон ғамхори дунёст, ин тарафдори оромиву осудагӣ ва сулҳу суботи дунёст, на танҳо Тоҷикистон. Шумо просто ира тасаввур карда наметонед, ки Эмомалӣ чӣ қадар Ғам мехӯра барои хуни инсонҳо, барои ҷони хориҷи инсонҳо, дигар инсонҳо. Бисёр як Эмомалӣ ғамхор аст. Яъне ино ин хел нишон метаҳанд, мехоҳанд. Ва ё имрӯз ду блогери дигааш, яке фелшер буд, ози фелшериро бас кардааст, хай, дига ҳамо блогериро гирифтааст. Ба дастгирии сулҳу ваҳдат асосгузору Рустаму Достону Исмоилу дигар мо беҳтарин чизҳоро чишида истодем, дар беҳтарин чизҳо расида истодем. Ман бисёр маъзарат мехоҳам, як сутка зиёд хоб кардаги нестам. Камтар агар гапҳом ягон чи бирава, ман маъзарат мехоҳам. Ман як сутка зиёд хоб кардаги нестам. Яъне ки ино мехоҳанд ҳамин нишон батанд барои мардум, ки гӯё ки Эмомалӣ Раҳмон бисёр як ғамхори оламиён аст. Яъне ин аслан мехоҳад, ки ҷанг набошад, сулҳ бошад дар дунё, хунрезӣ набошад, инсонҳо азоб накашанд. Яъне ин ҳамуд бигем, ки Эмомалӣ Раҳмон ё ки намедонам, тарафдорош мехоҳанд Эмомалӣ Раҳмона бо ин ҳамуд чеҳра нишон биданд. Аммо, бародарои азизам, худи шумо шоҳид ҳастед. Мо ҳоҷати оне нест, ки мо ғами дигарора бихӯрем. Мо аввал бояд ғами худмона бихӯрем, ғами мардуми тоҷика, ғами Тоҷикистона бихӯрем, ғами халқа бихӯрем, ғами бесветии халқа бихӯрем, ғами беобии халқа бихӯрем, ғами бегармии халқа бихӯрем. Яъне мо мушкилиҳо зиёд дорем. Ҳоли ҳамон ба забони ҳами туркӣ бигем, кира намедонам, узбекӣ бигем, қазоқӣ бигем, қирғизӣ бигем, қалақӣ бигем, ҳамин ба забони туркӣ бигем, я матали хуб аст. Мегӯянд, ки birovni g'amini onangni ye. Ҳамон бисёр як калимаи хуб аст, бисёр як калимаи хуб аст. Аввал як инсон аввал худша мебинад, чӣ кор карда истодааст, пеш аз оне ки касе дигарро пешниҳод кунад, ки ё ки ба толибҳо Эмомалӣ Раҳмон чӣ кард, бигем, сулҳ кунен, ҷанг накунен, ҷанг оқибати хуб надорад. Хоб, ё намедонам, чун як гапҳоеро ки мебароранд ино, бигем, ки гап мезананд, бовар кунен, як масқарабозӣ аст да. 33 сол мешавад, Эмомалӣ Раҳмон бо тамоми, бигем, фикрҳои мардум меҷангад. Шумо тасаввур кунед, як хеши табори ма ё як инсон наздики ма ё намедонам, як ҳамсинфам ё як ҷурам қатима дӯст буд, ӯ инсонҳо ки аслан дар сиёсат алоқа надоранд, агар мада занг бизананд ё номери ма дар телефони ӯ боша, ӯро мебаранд, зиндон мекунанд. Ту, значит, тарафдори ӯ ҳастӣ, хатиш гап мезанӣ. Яъне ин ҷанг нест, ин чист аслан ин кори шумо? Мисол, як инсон, бигем, ки ҳаққи ба як хоҳари ман, акаи ман, додари ман барои ман қатъи гап задан, унора ҳар ҳафта отдел мебаранд. Яъне ки ту бугӯ, чӣ гуфтада, чӣ гап мезанад? Яъне то и дараҷа Эмомалӣ Раҳмон дора ҷанг мекунад бо ин миллат, ҳатто ки барои миллат фикр кардан озодӣ наметад. Ба ҷаҳониён пешниҳод мекунад, ки ҷанг хуб нест, ҷанг накунед, ҷанг бисёр як кори нохуб аст. Оқибат, бигем, каса чӣ меорад? Нохубӣ меорад ба давлат, нооромӣ ба ӯ давлат меорад. Агар тера бидонӣ, ки нооромӣ ба ӯ давлат биёрад. Пас чаро ту бо қадар, бигем, ки меҷангӣ ба миллати худат, ба халқи худат? Ина ҳамин хел, бигем, ки гурӯҳи масхарабозҳо бо анамин тарзи масхарабозӣ Эмомалиро кӯшиш мекунанд, ки чӣ кор кунанд, яъне беҳтарин, бигем, ки беҳтарин ғамхори дунё, на ғамхори Тоҷикистон, балки ғамхори дунё. Дар худи дохили Тоҷикистон аз угари кумур оила мурданд, яъне ки падар, модар, кӯдакҳо ҳама мурданд. Дар ҷоям шумо дидем, ки, бигем, аму Эмомалӣ Раҳмон биромада гуфта боша, ки эй инсоно, мо иштибоҳ кардем дар ин сиёсат барои мардум. Уф, мо иштибоҳ кардем барои мардум. Қариб уноро мезади, падар налат. Инам хеле девона ҳайкинош безеб, бада айлини ба айлини мегузара, айлини ба айлини мегузара, қариб мерафт. На, бовар ки, касофат. Вақти пробка аст, охи вазмин аст, дигари тари шумахерӣ кардан ҳоҷат надорад. Инсоне ки кишвари худаш ба хуну кишвари худаш ба тамоми ҳамин мушкилоте, ки дар рӯи дунё ҳаст, дар Тоҷикистон ҳаст, ва ӯ инсон мехеза, мега, ки намедонам, толиборо мега, ҷанг накунед, ё ки барои инсонҳо, барои дунё пешниҳод мекунад, ки ҷанг кори хуб нест, сулҳ кунед. 33 сол мешавад, отопление вуҷуд надорад хонаҳои мардумда. Ман аз ҳама аҷибаш дар Радиои Озодӣ як чизе дидам, ки аз мардум пурсида истодан, мисол, беқувваи барқ зиндагӣ чӣ хел мешавад? Медонед, ман як баъзан чизда ку тааҷиб шиштам ку, ҳайрон мондам да. Мегардам, мега, ки мо дар линии аэропорт зиндагӣ мекунем, мо дастайне, ки дигарро намедонем чӣ кор мекунам. Ман мега, ай ма созай, мега, яъне ма серам, дигарро ба ҳаму рм гуфтагӣ бар ин мешавада. Мада мега, похрена, ки чӣ хел мешавад. Яъне имрӯз и қадар ин миллат манқурт шидагӣ ҳастанд, ки инами хидм да боша ку, дигароша ма задагие, мегада, дигар ман кор надорам. Яъне аслан дар мусибати ин кишвар парво надоранда, мефаҳмед? Ҳеҷ кас парво надорад дар мусибати ин кишвар, ки инсон ин кишвар бес барои чӣ мада ҳаст, ҳамсоям да нест, дигар да нест. Яъне ин бисёр як мушкил аст, ин нодуруст аст. Не, ҳеҷ чиз вуҷуд надорад, яке дигараш надорам, мега, хай, надорем, чӣ кор кунем, мега, мефаҳмед? Ва дигараш ҳам мепурсам, мега, хай, ман намедонам, мега, мада ҳаст свет, мега, аз қишлоқе аст, ягон ҷо омадагӣ ё шаҳр, аз местный ҳастем, мега, эмай қишлоқ омадагӣ, мега, дар қишлоқ будагӣ, мисол, падар модар ҳаст, мега, о ҳаст, вора шароитошон чӣ хел аста? Мега, ман намедонам, чанд қашдаст нарафтам, намедонам шароитошон чӣ хел аст. Мефаҳмед? Инаира мегӯянд, ки манқурт. Инаи хеле инсонҳоро мегӯянд, ки ин инсонҳо манқурт ҳастанд, мефаҳмед? Ҳатто ки падару модараш, фарзандаш ё намедонам, ӯра ба дунё овардаги инсонҳо агар бе свету, бебарқ, хунукида бишинам, парво надорам, мега, ман намедонам ӯра. То и дараҷа, бигем, ки инсонҳо манқурт шидагӣ ҳастанд. Баъд аз оли мегиранд инаира, оли сухани Ҷо Байдена оли сар мекунанд, ки пешниҳоди пешвои мора, Амрикора президенташ гӯш кард. Яъне бо ин тариқ қолӣ меган, мебуранд, мегӯянд, ки Амрико пешвои моро гапша гӯш кард, ина биромад Ҷо Байден, аз ҳамон ҷангҳо ва оташбасҳо гуфт. Ман фақат дар ҳамин сиёсати, бигем, ҳамин ака биё нагум, ман бисёр чиза дидам, яъне чиҳо мешавад, чиҳо намешавад. Вале яке дӯстмам гуфт, ки чӣ фикр дорӣ дар бораи, як дӯсти украинам, дар бораи ҷанги Украина. Гуфтум, ман баъди интихоботи Амрико, худо хоҳад, тинҷ мешавад. Агар продолжать шиданӣ боша, пас ҳамин президент як бори дига мегзара дар, яъне президентида. Агар ки президент нагузашт, дигар президент шид, и ҷангҳо тинҷ мешаванд. Яъне то охири президентиша, мисол, як сол, якним солда и ҷангҳоро тинҷ мекунанд, ин масъалаҳоро, барое ки сиёсат худаш ҳамира талаб мекунад. Трамп меояд, Афғонистон армия медозад, Байден меояд, армияра мебурора. Яъне ки ҳамин тариқ аст. Ай уҷа мебурора, иҷа шурӯъ мекунанд, иҷара мегиранд, бо дига ҷора шурӯъ мекунанд. Яъне ки агар ки ҳамин иваз шава, агар президент, интихобот наздик аст, иваз шава, хоб, масъала, бигем, ки ҳал мешавад. Агар иваз нашава, бумонад, значит, надо ещё продолжать, бояд интихоби дигара, интихоботи дигара ждать кардан дар кор. Яъне глобальный игрокҳо ҳастанд ино, глобальный бозӣ мекардаги игрокҳо ҳастанд ва ин инсонҳо хуб медонанд, ки чӣ кор кунанд ва чӣ бояд бигӯянд, дар куҷо гап зананд. Имрӯз масъалае, бигем, ки атрофи Изроил ва ғайраҳо, имрӯз масъала, бигем, ҳамо алов алангаш, бигем, ки ҳамсоя кишварҳо дар рафт. Имрӯз ҳамсоя кишварҳо аланга гирифта истода. Вот, мефаҳме намера? Яъне проблемаҳо зиёд ҳастанд. Ин инсонҳое, ки дар дунёи қадар проблема ҳаст, и Эмомалиро, бовар кунен, кашидагӣ ҳастанд. Эмомалӣ ки аст? Ман лично, ман мегум, ку ҳамин глобальный игрокҳо наскишона Эмомалӣ боло надонанд. Чизе мегӯй, бугӯ, барои чӣ Эмомалӣ дар меиста ё ки намедонам, иваз намекунад? Хусусан боз дар ҳамин бораи диктатураам гуфт, як гапи хуб гуфт Ҷо Байден. Гуфт, масъалаи сиёсии кишвари ма, масъалаи иқтисоди кишвари ма, тамоми масъалаҳои глобалии кишвари ма болотар аз оне аст, ки ман як бор дига хидмат дар интихобот монам. Мефаҳме намера? Яъне ки миллати ма болотар аз ҳама аст, ки ман бори дигар агар хидмат дар ҳамин ҷа бигирам, монам. Яъне агар ман дар кор набошам, ман намемонам, хидмат мебурам, қафо мекашам. Агар айҳудаш набиромада бошам, ягон камбудӣ шида боша ё ки намедонам, ягон барномадори хуб дошта бошам, ман хидмат қафо мекашам, мебурам аз ин бозӣ. Реально, яъне ки вот як президенте, ки, бигем, аввалин қувваҳо ҳастанд дар дунё, як чанд қувваҳои аввал боша, якеш Амрико аст. Агар се қувваи аввал боша, якеш Амрико аст. Президенташ мегарда, мега, ки ман барои тинҷӣ, оромӣ, оқибати ватанам, агар ки халқ аз ман норозӣ боша, ман намемонам хидмат дар интихобот, мебуром, биёяд дигар кас, биёяд дар иҷа, бигем, ки президент шава. А Эмомалӣ Раҳмон чӣ мега? Ман бирам, дар иҷа ҷанг мешава, ман бирам, Тоҷикистон ҷазир мешава, душмано Тоҷикистона пора карданӣ ҳастанд, ман бояд дар иҷа бестам. Агар ки ту халқта фикр мекардӣ, ина ёра президент бугӯй мешава. Муҳтарам Эмомалӣ, дар ин ҳолат чӣ кор мекардӣ? Агар худат халқа фикр мекардӣ, ҷошта, бигем, ку мебуромадӣ, мегуфтӣ, ки ман ҳар коре кардам, ҳамқа кардам. Медонӣ, барои чи уверенно мегӯянд, ки ман мебуром, мерам? Барое ки ӯ дизд нестанд. Мефаҳмед, кӣ метарса аз биромада рафтан? Дизд. Барое ки баъде ки президент биромад. Баъд корои ӯ делаш аз қафош сар мешавад, тафтишоташ ва ғайра ва ғайра. Бигем ки камбудиҳо, корҳои кардагиёш, пуло, буҷаи давлат, ҳамаи меброяд. Ва ҳаматон медонем, ки Эмомалӣ Раҳмон хичам медонад, ки ин қадар дуздӣ кардагӣ аст, ки ин инсон биромаданда метарса, ки биброя, бирава. Барои ҳамун мурдаша дидагӣ аст. Айни ҳол дора фарзандча пихать кадестай, ту бес бидро. Ва медонад, ки Эмомалӣ Раҳмонам дар ин вазъият агар революция шава, бовар кунем, бисёр ҳоли оилаш хароб мешавад, бисёр хароб мешавад, ки аз любой ҷо кашида оилаи ӯро меоранд, мешнонанд ва бигем ки харобш мекунанд. Яъне ки ин миллат, бигем, намебахша ира. Аз тамоми чиқрӣ авлодои Эмомалӣ Раҳмона мекашанд, мегиранд, меоранд. Ира медона Эмомалӣ, не ки мурдаша дидааст, ки бачаша бимона. Ин хотири наҷоти худаш аст, ин мехоҳад худша наҷот бита. Ин нест, ки бигем, ки мехоҳад, ки бачаш президент шава. Не, ин худша мехоҳад наҷот бита. То мурданша и мехоҳад дар дасти халқ назана. Яъне ҳамин революсияро Эмомалӣ дидан намехоҳад. Мега, ма бимбирам, баъд чизе шава, таваккалаш ба Худо, атрофиёш мефаҳме, намера. Халос, дигар дар инҷа ягон чизи зиёдтиам нест, ягон кашокаши зиёдтиам нест. Фақат инами чорта ахмақе, ки хичона шарманда карда, чи артист боша, чи раққоса боша, чи бо ном олим боша, чи бо ном диндор боша, милло боша, фарқ надора. Ино чор ахмақ худошона шарманда карда истоданд. Вале фардо ман барои чӣ навора кардам? Фардо именно сухани нами Ҷо Байдена ҳоле мегиранд, мебуроранд, ки гӯё ки пешниҳоди Эмомалӣ буд ин суханҳо, гӯё ки Эмомалӣ талаб кард аз ҷаҳониён, яъне пешниҳод кард. Ин пешниҳод қабул шид, Ҷо Байден дар ин бора сухан кард. Мефаҳмед, барои ҳамира накуна гуфтам, ман ин навора кардам. Эмомалӣ Раҳмон пеш аз ҷаҳониён пешниҳоди сулҳу субот кардан, ободӣ кардан, тинҷӣ кардан, аввал ватани худта тинҷ кард. 3 миллион муҳоҷир дар ба дар дорӣ, аз зан саркардагӣ то пир, кампир то кӯдак муҳоҷир аст. Дар ватанат 30 сол мешава, отопление худоиҷонӣ кор намекунад, гармӣ нест. 30 сол мешава, мардум зимистон қувваи барқ надора. Благодаря гови мардум выживать кестан. Агар гов намебуд, оли Индиё говпарастӣ мекунад, бояд мардуми Тоҷикистон говпарастӣ кунанд. Ба гов зиндагӣ доранд ин мардум, мефаҳмед? Ана ӯе ки ӯ барои дигарро пешниҳод мекунӣ, як бор қатъи вазирот бишиву ҳам пешниҳода дар худотон бикунен ку: мактабода гарм, оби гарм, оби хунук барои инсону, свет, қувваи барқи доимӣ. Як бор худта камбудита ислоҳ ки, баъд аз ӯ дар ҷаҳониён пешниҳод. Ки як одам бигӯяд, ки о, ҳамин инсон мардак, як мардаки хуб аст, мисол гирем, и ватанша қадар тинҷ кардааст, имрӯз дора ба дигарро пешниҳод мекунад. Фаҳмидӣ? Боқӣ саломат бошед. Афзалшо шодӣ. Ина президенти Амрико дар бораи ҷангҳо гап зад. Ҳамун орзуҳо ҷомаи амалӣ пӯшида, ки ҷура ана ки биброя, навори дигар бикӯ, ки пешниҳоди пешвои моро Ҷо Байден қабул кард гуфта биброк. Боқӣ саломат бошед.